саломи субҳгоҳӣ ба бинандаи азизи радиои озодӣ ба ҳамаи онҳое ки субҳи худро доим бо хабарҳои тозаи радиои озодӣ ва бо мо шурӯъ мекунанд. Боз як рӯзи мубораки ҷумъаро барои шумо азизон табрик мегӯям ва умедворам ки ин рӯз барои шумо хуб гузарад ва барои истироҳате ки дар пеш ҳаст шумо омодагии хуб бигиред ва ташаккур мегӯям ки шумо ҳар рӯз барои тамошо моро интихоб мекунед ва чун бо мо ҳастед ҳатман ки дар ҷараёни хабару гузоришҳои тозаи тоҷикистону дунё мебошед ва ҳоло соат бо вақти душанбе якта кам 10 ва бо вақти Прага якта кам 7 аст. имрӯз ҳаво офтобӣ аст ва умедворам ки имрӯз ҳаво гарм мешавад ва рӯзҳои истироҳатам ҳавои хуб дар пеш хоҳад буд. ва шурӯъ мекунам аз як хабари мутаассифона нохуш. бар асари садамаи мошини боркаш дар шоҳрои Душанбечаноқ як нафар ба ҳалокат расида ва як тани дигар бо ҷароҳатҳо ба бемористон интиқол ёфтааст. ба иттилои дафтари матбуоти ширкати АРС ҳодиса субҳи ҷумъаи 20 июл дар километри 66 ин шоҳро рух додааст. АРС сабаби ҳодисаро хоб бурдани ронанда мегӯяд ки дар натиҷа мошин ба ҷарӣ сарозер шуд ва оташ гирифт. манбаъ ҳамчунин гуфт ки ин мошин ҳомили арматур будааст ва комилан нобуд шудааст. бояд гуфт ки ин ҳодиса дар ҳоле рух дод ки ҳудуди як ҳафта қабл бинобар як садамаи дигар ҳам мошини вижаи интиқоли газ дар ин шоҳро ба садама дучор шуда буд ва барои як соат ин роҳ баста буд ва ин садама дар километри 72 ба вуқӯъ пайваста буд ва дар ин ҳодисарам гуфта мешуд ки тибқи фарзияҳо ронандаи мошинро хоб бурдааст ва ин боиси садама шуд. дар ин садама низ ронанда мутаассифона ба ҳалокат расид. хуб рӯ меорем ба хабарҳои дигар. дар кумитаи умурии байналмилалии Конгресси Амрико вазъи кунунии Осиёи Марказиро баррасӣ карданд. ширкатдорони нишаст рӯзи 18 июл мавзӯи стратегияи кории Амрико бо кишварҳои Осиёи Марказӣ, паҳлӯҳои дардноки ин ҷомеаҳо аз ҷумла дар бахши ҳуқуқи башарро ба баррасӣ гирифтанд. ҷаласа таҳти раҳбарии узви Конгресс Дана Рарабаҳе, раиси зеркумитаи маҷлиси намояндагон дар умури Аврупо ва Авроосиё ҷараён гирифт. Стив Свердлов, пажӯҳишгари масоили Осиёи Марказӣ дар Human Rights Watch гуфт тоҷикистон аз кишварҳое мебошад ки нишондиҳандаҳои ҳуқуқи башар дар он ҷо дар 4 соли гузашта поин омада. ҳафтаи гузашта ҳатто журналист Хайрулло Мирсаидов ба 12 соли зиндон маҳкум шуд. муҳаққиқи Human Rights Watch афзуд, дар Тоҷикистон то 200 зиндонии сиёсӣ ҳастанд. ин вазъ ба қавли ӯ зарурати пиёда кардани тадбирҳои шадидтарро нисбати ҳукуматҳои Осиёи Марказӣ тақозо мекунад. вай гуфт ки мақомоти Амрико бояд бар асоси гузоришҳои марбут ба вазъи ҳуқуқи башар дар масоили сиёсӣ, мазҳабӣ, озодиҳои матбуот ва фаъолиятҳои сиёсӣ амал кунад. Амрико набояд аз истифодаи василаҳои мисли қонуни Магнитский биҳавросад ва онро дар нисбати мақомоте ба кор барад ки дар он ҷо онҳо дар шиканҷа даст доранд дар он кишварҳо, гуфтааст Стив Свердлов. таъкид ба иқдоми ҷиддитар дар муқобили поймоли ҳуқуқи инсон дар ҳоле садо медиҳад ки бархи мунаққидони Амрико ва Ғарбро дар мавқеи заифи дипломатӣ дар баробари Осиёи Марказӣ танқид мекунанд. мунаққидон аз ҷумла ба ин назаранд ки солҳои охир Ғарб ба хотири ҳифзи ҳамкориҳои ҳасана бо раҳбарони минтақа дар амри муқобила бо терроризму ифротгароии динӣ, ҳамсоягии минтақа бо Афғонистон, нақзи ҳуқуқи башарро дар ин кишварҳо нодида мегиранд. хуб рӯ меорем ба як хабари дигар. додгоҳи олӣ 6 нафарро дар ҳалокати як афсари баландпояи нирӯҳои марзбонӣ гунаҳгор дониста ба зиндон маҳкум кардааст. Харидин Аҳтамов, полковники нирӯҳои марзбонӣ, моҳи декабр дар даргирӣ бо гурӯҳи аз қочоқбарони афғон дар марзи Тоҷикистону Афғонистон кушта шуд. Фирӯз Раҷабзода, муовини доистонии ҳарбии минтақаи Кӯлоб, рӯзи 19 июл дар нишасти хабарӣ гуфт ки аз ин 6 нафар 3 нафарашон посбонони марз, 2 нафараш маҳбус ва як каси дигар шаҳрванди оддӣ будааст. Фирӯз Раҷабзода аз ин бештар шаҳр надод, вале як манбаъ дар мақомот моҳи феврал ба радиои озодӣ гуфт тафтишот маълум кардааст ки ҳангоми задухурд бо қочоқбарон ин афсарон беамалӣ нишон дода ба қочоқчиён дуруст муқовимат нишон надоданд. Хайриддин Аҳтамов яке аз афсарони баландрутба буд ки дар мубориза бо қочоқчиён дар марзи Тоҷикистону Афғонистон кушта шуд ва 2 зиндонӣ зоҳиран барои мусоидат ба қочоқи маводи мухаддир ҷазо гирифтанд. чун мақомоти тоҷик мегӯянд қочоқбарони афғон ки моҳи декабр полковникро куштанд бо гурӯҳи аз маҳбусони тоҷики афғон дар тамос буда интиқоли қочоқи маводи мухаддирро аз дохили зиндон раҳнамоӣ мекарданд. бояд гуфт ки Тоҷикистон ба Афғонистон беш аз 1400 километр марз дорад ва яке аз роҳҳои интиқоли маводи мухаддир ба ҳисоб меравад. полковники нирӯҳои марзбонӣ дар минтақаи Шамзини Шоҳин яке аз минтақаҳое кушта шуд ки муҳофизати он хеле сахт аст. ва як хабари муҳими дигар ҳам дорем.
در رابطه با آنکه در نویه رودکی جستجوی یک مادر جوان ادامه دارد که روز جمعه 12 ایول بعد ماجرا با شوهرش با 3 فرزند خردسالش خانه را ترک کرده و تا حال بی‌درک است. خویشاوندان شادیگل دولت 28 ساله میگویند که او از جماعت راحتی با ارسال عکس او و 3 فرزند خردسالش آنها گفتند که این مادر جوان با یک پسر و 2 دخترش مثلا همون سحر بی‌درک شده است و جستجوی زیاد خویشاوندان و مقامات ملی تا کنون نتیجه نداده است. یکی از نزدیکان خانواده ساکن جماعت راحتی در نویه رودکی با شوهرش ماجرا کرده است. میگویند این پیوندان و ساعت 4 بامداد از خانه برآمده و تا حال معلوم نیست که در کجاست و کارمندان میلیسا تا هنوز او را پیدا نکردند و از این خاطر از بینندگان رادیو آزادی خواهش می شود اگر این نفر را با کودکانش در جای دیدند خبر بدهند. عکس او در سامانه رادیو آزادی گذاشته شده است و شما میتوانید عکس این زن رو در سامانه ما ببینید. و یک خبر دیگری ما در قزاقستان است که اونجا یک ورزشکار معروف در پی حمله فردی ناشناس در شهر الماتو در گذشته است. حمله به دینیستین یک رقاص روی یخ و استاد ورزش روز 19 ایول در شهر الماتو رخ داد. طبیبان گفتند که در پی حمله با کار دینیستین که زود به بیمارستان مرکزی الماتو انتقال یافت خون زیاد را از دست داد و نهایت در گذشت دینیستین برنده نشانی برنجی المپیادای سوچی و قهرمانی آسیا اید به رقص روی یخ بوده است. بیننده عزیز این چند خبری بود که من می‌خواستم با شما در میان بگذارم. خبرهای بیشتر شما میتوانید از سامانه ما www.azadi.org پیدا کنید و همچنین در آزادی ویدیو کانال مخصوصی ما میتونید نوارهای بیشتر رو ببینید. چاله گل خوجا بودم و شما رو بعد از چند ساعت دیگر در پخش خبرهای مستقیم منتظر میشوم.